Ба номи Худованди ҷону хирад. Акнун омадем ба гуфтори 56-уми Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ, достони рой задани Зол бо мӯбадон дар кори Рӯдоба. Чу хуршеди тобон баромад зи кӯҳ, бирафтанд гурдон ҳама ҳамгурӯҳ. Бидиданд мар паҳлавонро ба гоҳ, вазон ҷойгаҳ баргирифтанд роҳ. Сипаҳбад фиристод хонандаро, ки хонад бузургони донандаро. Чу дастури фарзона бо мӯбадон, сарафроз гурдону фаррух радон, ба шодӣ барои паҳлавон омаданд, хирадманду равшанравон омаданд. Забон тез бикшод дастони сом, лабе пур зи ханда, диле пур зи ком. Нахуст офарин бар ҷаҳондор кард, дили мӯбад аз хоб бедор кард. Чунин гуфт каз доварӣ пок дод, дили мо пур аз тарсу умед бод. Худованди гарданда хуршеду моҳ, равонро ба некӣ намоянда роҳ. Сутудан мар ӯро чунон чун тавон, шабу рӯз будан ба пешаш навон. Бадӯй аст кайҳони хуррам ба пой, ҳамӯ додгустар ба ҳар ду сарой. Баҳор ораду тирамоҳу хазон, барорад пур аз мева дори разон. Ҷавон дорадаш гоҳ бо рангу бӯй, гаҳаш пир дорад дижам карда рӯй. Зи фармону рояш касе нагзарад, пайи муру бе ӯ замин наспарад. Ҷаҳонро физоиш зи ҷуфт офарид, ки аз як фузунӣ наояд падид. Яке нест ҷуз довари кирдигор, ки ӯро на анбозу на ҷуфту ёр. Ҳар он ч офаридааст ҷуфт офарид, кушода зи рози нуҳуфт офарид. Зи чархи баланд андарор ин сухун, саросар ҳамин аст гетӣ зибун. Замона ба мардум шуд ороста, вазӯ арҷ гирад ҳама хоста. Агар нести ҷуфтӣ андар ҷаҳон, бимондӣ тавоноӣ андар ниҳон. Ва дигар ки беҷуфт дини худой, надидем марди ҷавонро ба пой. Се дигар ки бошад зи тухми бузург, чу беҷуфт бошад намонад сутург. Чӣ некӯтар аз паҳлавони ҷаҳон, ки гардад ба фарзанд равшан равон. Чу ҳангоми рафтан фароз оядаш, ба фарзанд наврӯз боз оядаш. Ба гетӣ бимонад зи фарзанд ном, ки ин пури зол асту он пури сом. Бадӯ гардад ороста тоҷу тахт, аз он рафта ному бадин монда бахт. Кунун ин ҳама достони ман аст, гулу наргиси бӯстони ман аст. Дил аз ман рамидасту рафта хирад, бигӯед кинро чӣ дармон барад. Нагуфтам ман ин то нагаштам ғамӣ, ба мағзу хирад дар наёмад камӣ. Ҳама кохи меҳробу меҳри ман аст, заминаш чу гардон сипеҳри ман аст. Дилам гашт бо духти синдухт ром, чӣ гӯед бошад бадин ром сом. Шавад ром гӯед Манучеҳршоҳ, ҷавонӣ гумоне барад ё гуноҳ. Чӣ кеҳтар, чӣ меҳтар, чӣ шуд ҷуфтуҷӯй, сӯи дину оин ниҳодаст рӯй. Бадин дар хирадманд ро ҷанг нест, ки ҳам рои дин асту ҳам нанг нест. Чӣ гӯяд кунун мӯбади пешбин, чӣ бинанд фарзонагон андарин. Бубастанд лаб мӯбадону радон, сухан баста шуд бар лаб бихрадон. Зи Заҳҳок Меҳроб ро буд ниё, ваз эшон дили шоҳ пуркимиё. Кушода сухан кас наёраста гуфт, ки нашнида кас нӯш бо заҳр ҷуфт. Чу нашнид аз эшон сипаҳбад сухан, биҷӯшиду ройи нав афканду бун. Ки донам ки чун ин пажӯҳиш кунед, бадин рою бар ман накӯҳиш кунед. Валекин ҳар он кӯ гузинад маниш, бибояд шунидаш басе сарзаниш. Маро гар бадин раҳнамоиш кунед, ваз ин банд роҳи кушоиш кунед. Ба ҷои шумо он кунам дар ҷаҳон, ки бо кеҳтарон кас накард аз меҳон. Зи хубиву некиву аз ростӣ, бадон новарам дар шумо костӣ. Ҳама мӯбадон посух оростанд, ҳама кому ороми ӯ хостанд. Ки мо мар туро сар ба сар бандаем, дар ин бас шигифтӣ фурӯ мондаем. Ки бошад аз ин камтару бештар, ба зан подшоҳро накоҳад ҳунар. Або он ки Меҳроб аз ин поя нест, бузург асту гирду сабукмоя нест. Ҳамон аст ки бар тозиён подшост, ҳамон аст ки аз гавҳари аждаҳост. Яке нома бояд сӯи паҳлавон, чунон чун ту донӣ ба равшан равон. Туро худ хирад зони мо бештар, равону гумонат беҳандештар. Магар кӯ яке нома наздики шоҳ нависад, кунад рои ӯро нигоҳ. Манучеҳр аз рои Соми савор напечад, шавад кори душвор хор.